Шариф Ториксон, я бурга салом алейкум. Чорум заявление ма барои данати непишаки дар озадагӣ. Я бачаи ёш ба ҷое бубуро як кор кунам, ранги иқболи беномус буромада талбидесай. И беномусо даму Европа ягон муҳоҷира ёрдам кардагӣ ҳастанд? Не, дӯстони азиз. Эҳтиёт ними ҳаёт. Ман намехостам бугум дига, но дили ман месӯзад барои шумо. Я хелот ақл надорӣ. Ҳамон пуле ки рӯӣ мекунен, и гадои европейскира, модарҷон тароӣ ка, падарҷон тароӣ ка. Бихубигард, ҷавонӣ, беақл. Ту нахуд проститутка дар пул рӯӣ кунӣ, ай пишти проститутка бо пишти панҷара бирай. Иқбол талбид чӣ шид бо ки и сагош буромада талбидесай. Додоҷон 30 сол талбид, 30 сол. Эҳтиёт кунед, дӯстони азиз. Ай пишти кортон шен. И сагое ки ин рӯзо буромада гап задесам бефакт далер, ни интерес нишон кунем бирем барои як комментарий навиштан, депортатсияш десен. Як китобака бигирем бихонен. Фикри ояндатона кунед. Илтимосотон мекунам. Чорум заявление ма именно барои данати анами пишакӣ дар озадагӣ. И шакалан гузарондагия. Фарзандони модар. Сад афсус ки кор намефаҳмонед. Зинда бошед.